میرزاخوجا صمدов давоми 5 соли охир талош дорад маблағҳои дар Tojpronbanki муфлис шуда гузоштаашро баргардонад. ӯ ба номи президент ва ҳам писари ӯ шаҳрдори Душанбе номаҳо навиштааст. ҳамаи аризаҳои ӯ дар матбуот ҳам чоп шудааст. баъди ҳар шикояташ ӯро ходимони шӯъбаи мубориза бо терроризм ва ҷиноятҳои вазорати умури дохилӣ бозпурсӣ карданд. худи президенти тоҷикистон чандин бор аз шаҳрвандон даъват кардааст ки ба банкҳо ба хотири рушди ҷумҳурӣ, ба хотири кӯдакон ва таҳсилу зиндагии шоистаи онҳо амонатгузорӣ кунем. ман ба президент бовар карда ба ин кор рафтам. ҳамаи сармояҳои ҷамъкардаи волидонро фурӯхта ба Tojpronbank гузоштам. Самадов мегӯяд ки ба бонк тахминан 2 миллион сомонӣ пасандоз гузошт. ин тахминан $200,000 аст. ҳоло ҳар моҳ ба дасташ 200-300 сомонӣ ва ё $20-30 медиҳанд. гаҳгоҳе масъулини барҳамдиҳии Tojpronbank ба ӯ пешниҳод мекунанд ки ба ҷои пул бахше аз моликияти бонкро бигирад. масалан манзиле ки бар ивази пасандозаш пешниҳод мешавад 2-3 баробар гаронтар аз қимати бозор мебошад. агар дар шаҳр қимати 1 метри мураббаи хона аз $350 то $500 бошад, чаро ман бояд онро бо нархи аз ин баландтар бигирам? раҳбари бонки миллӣ Самадовро дар дурӯғгӯӣ муттаҳам кард. ин мақомдор гуфтааст ки Самадов моҳе на камтар аз 1,000 сомонӣ ва гоҳо то 2,000 сомонӣ ва ё $100 то $200 дарёфт мекунад. раҳбари бонки миллӣ гуфт ки агар Самадов пулҳои худро баргардониданӣ бошад, бигузор бо моликият бигирад. онҳо намехоҳанд бар ивази пулҳояшон моликияте ки мо пешниҳод мекунем бигиранд. чандин бор ба онҳо пешниҳод кардем, вале акнун онҳо бояд интизор шаванд ки мо моликиятро ба фурӯш гузорем ва баъди он ин пулҳо ба дастшон дода шавад. аз аввали сол ду бонки дучори мушкил дар Тоҷикистон ба муштариёнашон тахминан $20 миллион маблағҳоро баргардониданд. ин пул дар назари аввал хеле калон аст, вале бо дар назардошти ин ки то ноябри соли гузашта танҳо як Tojpronbank аз муштариёнаш тахминан $46 миллион қарздор аст, ин маблағ хеле кам мебошад. иртибот қатъ шуд, роҳҳо баста шуданд ва онҳо натавонистанд музокироти асосии худро ба этмом расонанд. вақт нишон медиҳад, вале ин чиз наметавонад масъулияти бонкҳоро дар замини иҷрои ӯҳдадориҳои онҳо дар баробари амонатгузорон кам кунад. агар ду бонки азим то ҷои ӯҳдадориҳои худро иҷро мекунанд, Самадов ба ин назар аст ки бисёр амонатгузорони Tojpronbank ноумед шуданд ва дигар аз пайи талоши бозгардонии амонатҳои худ нестанд.